салом духтурҷон. Салом алейкум. Созан шумо. Хайрат ки шуморо ёфтам. Чаро модарам дар ҳуҷрааш нест? Аллакай шумо ҷаррояашро сар кардед? додарҷон, шумо асабӣ нашавед. Ман шуморо ози ҳамаша мефаҳмонам. ҷаррои модарам чӣ хел гузашт? шумо кам тарак дер кардед. Модаратро аз даст додем. духтур шумо хато мекунед. ана ҳамун пулое ки гуфтед. ана ҳамун пулоро гиреду ҷаррои модарамро сар кунед. додарҷон, ҳамдарди моро қабул кунед. мо чизе ки аз даст омад кардем. Модаратро аз даст додем. духтур шумо хато мекунед. модарам зинда аст. ҷарроиашро сар кунед духтур. аллакай дерши тамом гиё. дигар пулам фоида надорад. духтур шумо хато мекунед. худо ба шумо сабр диҳад. алиҷон, алиҷон дӯстам, алиҷон дӯстам, ман омадам. Ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? саманда лабаҷистон. ту дар куҷо будӣ дар рӯзи мазбиниям? алиҷон, ман баъди мактаби миёна 5 сол дар ғарибӣ будам. навомадам. Ку бигӯ ба ту чӣ шуд? модарам аз дунё гузашт. чӣ? модарат аз дунё гузашт? алиҷон, ин насибу тақдир аст. худованди меҳрубон ҳар як кадоми моро аз хок офаридааст ва боз ба хок мебарад. худатро ба даст гир дӯстам, худатро ба даст гир. акнун ту гӯй ки ин пулҳоро чӣ кор кунам? ин пулҳоро дар маъракаи модарат истифода мебарӣ ва боз ман қатъи ту ҳастам. то вақте ки ҳастам ба монанди пешина. бародар, рафтем, худатро ба даст гир. алиҷон. сози самандар ҳама хуб? соз ту дар ғарибӣ набудӣ? ай ғарибӣ омадам. Кай омадӣ? омаданамро 2 рӯз шид. 2 рӯз пеш омадӣ? ҳама хуб соз? ман ту як хабари нохуш дорам. хабари нохуш? бале. чӣ хабар? модари алиҷон аз дунё гузашт. алиҷон гуфт ки раҷабро ҳатман хабар кун. барои ҳамин қадар омадам. худо раҳмат кунад. худо раҳмат кунад. самандар ту рав, ман аз кор ҷавоб гирифта ҳатман меравам. зудтар биё раҷаб. майлаш.
ака субҳон да магазини гулран интизора наметуна омада. гулранги поинта Бале. мерем. Меравам. این چند سومن؟ 130 تومن کردیم. 130 سومن؟ آه کردیم. فهمو این نمی‌بود گوش که جورا مادا یک توفای قیمت در کرای آه کردیم. نرخش سومش پرابلم نیست فهمیدی؟ قیمت باشه کچ نی باشه من جا توی میرم بگو که کدوم اینجا توفای آه قیمت اون طرف ببینید چیزای خوب است انتخاب کنید. طرف ها؟ آه بله کردیم. خب салом алейкум. او رجب جان سلام علیکم چی خیال دوستی عزیز سلامتی خوب میشه چی خیال соз раҳмат бо туфои қимат гирифтаисти. وای قیمت ای کجا دوستی عزیز یک توی خشت و یک توی شیناس سیگار یک توفای ارزان دیم که کارون نرم ای همه جا گرفته برام фаҳмо мегум медонӣ ман барои туро занг задам. تو دارم قرض در کار باشه қарз? بله قرض در کار не худо ба шукр кор мекунам аммо қарз лозим нест. ман омадам ки як хабари нохушро ба ту расонам. خبری نخوش бале چی خبر باشه ба фикрам алиҷонро мешиносӣ рафиқамон. همون علی جونه که مادرش در بیمارخانه کسل بود برای سوم قرض گرفتن پیش اومد همون میگی бале فهمم میشناسم ҳамон алиҷон дирӯз модараш гузашт. مادرش دیروز گذاشت бале хай раҷаб ҷон чӣ гумаку ин бандагия айдаси мо ҳечи дига намеояд хуб мурдан мемураву зинда рӯз шадидан мегирад дӯсти азиз айдаси мо дига ҳечи намеояд лекин ман гуфтам ки мо бо ҳамроҳи ту рафта алиҷонро дастгирӣ кунем. ин рӯз рӯзи мушкилии алиҷон аст. раҷаб ту чиҳо мегӯӣ охир туи мондагӣ ман ба ҷанозаи модари алӣ равам алӣ ба ман кӣ мешавад хеле гап назан биё равем дастгирӣ кунем. дӯсти азиз ман ҳайратда мемонам охир бародари ман сум аст мефаҳмӣ ман барои сум шабу рӯз заҳму талош мекунам алӣ ба ман ҳеҷ ка нестай давраи дӯстиву ҷурагӣ гузашта рафт якумш ки туи раисай агар нарам раис хафа мешавад дуюмаш ин ки хуб вақте ки ҳамин воқеа дар сари ман омад баъд фикрша ман мекунам ҳозирашда раҷабҷон худат оста аробата ҳай карда рав ҷурагӣ айбайн рафтагиай фақат чӣ қа метавонӣ дӯсти пул бош баро ки дар ҳама ҳолат проблемота дӯст не пул ришад мекуна пул айду наро раҷабҷон хуб дӯсти азиз ту рав қатъи ҳамун алӣ гуфтӣ ки гуфтӣ қатъи ҳамун маргу мурдаи модараша соз гузарон хуб баъд ягон рӯзи дигар насиб карда боша ҳамроҳ меравем мешавад хай субҳон ба ман як гуфтан буд ихтиёри худат. нагуфтан ҳамуна ки либоси ма барои ҷои маргу мурда рафтан нестай дӯсти азиз медонӣ худат хуб бо дар тамосем майли хуб майлеш дӯсти азиз барори кор хуб раҳмат эй ин тӯҳфа чанд сум 300 сомон аст. 300 сомон бале 400 сомон метавонда ҳадаа гирсам ма дер кардестам шогир тӯҳфара гирафте
алиҷон ҳамдардиямро қабул кун. раҷаб ман дигар ғайр аз шумо ҳеҷ кас надорам. раҷаб ман тра мефаҳмам алиҷон, мо бо туем. пулро ёфтам аммо модарамро аз даст додам. раҷаб раҳмат ба ту ки ту ба ман кӯмак кардӣ. раҷаб пулро ёфтам аммо модарамро аз даст додам. раҷаб субҳон наёмад. субҳон маро занг зад. субҳон дар хориҷа буд, хавотир буд ки наомадам. ман гуфтам хайма мерасонам да алиҷон ҳамдардиятро. абдуҷалил чӣ? абдуҷалил телефонош хомӯш буд. ман худам камтар дер кардам. бахшиш мепурсам аз ту. раҷаб. ту зиқ нашав. мо ина ҳамсинфут омадааст. бале, мо ҳама вақт бо туем алиҷон. ту фақат зиқ нашав. ҷои ҳамаи мо хок аст. алло, бачаи хола, чӣ соз? Барои кор ман раиса пурсидам. Раис гуфта ки ҳозираш дар ҷои холӣ нест. Ман ҳаракат мекунам ба наздикӣ, ҳаракат мекунам кори туро буд кунам. Ман бо қатъи администратор як гапзанон кунам ку. Майли, хоб, майли, салом гуфт. салом раис. салом алейкум. Чӣ хел, коросоза? Шукр худо, коросоз. Ба як хоҳиш пеши шумо омадам. Чӣ хоҳиш будай? як бачаи хола дорам, барои кор пурсидастиам чанд рӯз чиз хоҳиш дорам ки ягон ҷои кориё пеши раиси калон дар омадам. Гуфтанд ки ҳозираш дар ҷои холӣ нест. боз аз шумо хоҳиш дорам ки ягон ҷои холӣ бошад, ҳамон бачаро дастгирӣ мекардем, бисёр хуб мешавад. Мана гӯш ки ту худат кор кардаистӣ? маошата дар вақт чӣ гирифтаистӣ? Гирифтаистам. ба фикри мардума чӣ мекунӣ? паси кор бори худат шав. Хай раис бачаи холама чанд рӯз чиз илтимос кардастам ки ҷои кор дар кор. Ман гуфтам агар имконият бошад дастгирӣ мекардем ҳамон бачара. хай як фикша мекунем, бо ман тара гап мезанам. Раҳмат калон раис. ҳамон раҷаб, бо кор да дер кардӣ? салом раис. салом алейкум. хуб, охи ман аз шумо ҷавоб гирифта будам. раҷаб, метавонӣ ки либосота иваз накунӣ. барои чӣ? охи раиси калон гуфта ки дигар раҷаб кор да наояд. охи шумо нагуфта будем ки ман ҷавоб гирифтам, дар раис нарасонда будем гапи мара. гуфта будаму ту чанд рӯза кор да дер кардастӣ. раиси калон гуфта ки дигар раҷаб агу кор наояд. ман худам пеши раис медорам, худам гап мезанам. раҷаб, ту номус дорӣ? ина ман гуфтаистам ки раиси калон тура ҷавоб додай. бо чӣ мегӯй ки пеши раиси калон медорам? бачаи хола, корро ҳалай, метавонӣ айпага кор да биёй. майли, ташаккур. майлаш, ман мерам. раҷаб, бо ама хафа нашайка. не
Бис бис. Салом. Ҳар ғаҷабу. Дар пара тама маҳкам у се бора мебин. Ай ҷура пулит як ҳафта вақт гузашта ҷура. охи ман дар кор будам барем ка И проблема ман нест ҷура як ҳафта шида ҷура пулит. Хел соати вақти ҷура пулита худат медонӣ. Як ҳафта вақт гузаштина. Телефонот киштагӣ дарод маҳкам. И чӣ кора? Ма чӣ бояд биём бирам пишти ту? Ма кори боли дигар надорам. И проблема ман нест, та акав додари ман нести. Як ҳафта вақт додам зиёдӣ гузашт. 3 рӯз вақт барои ту. 3 рӯз вақт мебиёри ба худат хуб. Намебиёри ма одами дигар дорам, квартираро дават мекунам. 3 рӯз пас квартираро холӣ кун. охи Гап якта гап. Дигар гап дигар намешава. абдураҳмон илтимос камтар дига вақте барои ки ҳаво хунук ман духтарчам кати иҷо меравам 3 рӯз вақт додам. Гап якта гап. 3 рӯз пас квартираро холӣ кун.